ана ира меган хонаи арзон. Ҳама каса хуш омаден подписчикои Саудо ТГ. Инак барои шумо як хонаи арзон мемонам бародарои ғариби ма апа хӯарако. Ҳама каса дар ини навори ма як ҷо як дам мешинина, як чои кабути бобогира дам мекунена, навораки сағраи лақлақира гӯш мекунен. Хуш омаден ба канали Саудо ТГ, подписчикои Саудо ТГ. Апа хӯарако пешай навора тамошо кардан як талай гузав подписатся ки навора мо буди хат давом битем. Хулосаи гап бачаҳоича ҳама каса дар як ҷо як мешинем, навора ма рита метам. Хулосаи габи хона шаҳри Душанбе, поёни корвон, рӯпаруи Мошин бозор, лави раҳи Мошин. Хона об, свет, ҳуҷҷат ҳамаи чӣ дора. Хона як бародар бо номи Давлатшом одам гуфтанӣ хонара барои мо муроҷиат кард. Мо омадем бо нархи дилхоҳ барои шумо навориш кардем. Нархи хона подписчикои Саудо ТГ барои шумо, барои коммент, барои лайкотон 225,000 сомонияй. Нархи хона 225,000 сомонияй бо ягон муомилачаки дига Саудо доштае. Хулоса и бародарда пул дар корае. Ба ҳамин хотир арзонакш мондем дар хона. Инам хеле ремонтош қатияе. бародарои ма апа хӯаро ҳамин хизмати сағраи лақлақӣ барои шумоe. Номерои соҳибхонара мемонам. дар соҳибхона хатон занг мезанем, бо чӣ маълумоте ки дорен аз соҳибхона мегирен. кухни, баня, ҳоҷатхонаш алоҳида, дар хона алоҳида. ҳавлиш 1.5 сотих дар бар мегира. хулосаи гап далша хитон диден. ба ҳамин навори сағраи лақлақӣ ба анҷом мераса.